Бародароне ки мошинои арзон мекоин мекардем, нигоҳ кунед, хоб бурдааст шофёра. Ина бародаро, кандем дарша бировардем, озӣ рафте. Худованд нигаҳдортон бошад. 173 регионаш 199. Азиз, ҳар инсоне ки 3-4 нафар агар ки граница баранд, барои онҳо як аппарати массажкунак ҳиҷома туҳфа карда мешавад ва ҳамчун ё ин ки Қуръон ё ин ки ҳиҷома туҳфа мекунад ҳар касе ки граница баравад. Давоми видеоро иншоалло тамошо кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони аҳли дини ислом, аз шаҳри Москва, Қазоқистон рафта омадесем иншоалло. Ина бародаро рафта омадестан, ина апашкам қадимо рафта омадестан, худоро шукр. Бародар, чӣ хел рафтестай? 100% ака. Ягон ҷусуми зохир расход кардӣ? Не ака, ҳама тура ҳалай. Ягон хел чиз нест. Аз барои Худо фақат гап зад. Проблема не, 100% рафтесем. Ай Худованд сафар. Кадоме ки хоҳишманда, марҳамат биёям. Номероро аз ҷо гирифтӣ ака? Ай ки қори, ай қори. Худованд нигаҳдорат бошад. Это один из самых известнейших водитель Самара и... Салам алейкум. Уже пол Москва знает меня, наверное. За это... Да, ему долго бошем. За это 9 лет. Да, ему долго бошем, бародаран. Иншаллах, вот и на Маштакова медроем. Рафтесем на рада. Алҳамдулиллоҳ, як ҷоман мумкин, даже документҳомонам, даже пулам надодем, ягон гузаштем омадем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошем. Дар канал лайк ҳамонем, ки дигар бародаронам соҳиби Қуръон шаванд, соҳиби ҳиҷома. Камера, ограничение 90. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошем. Бародароне ки мошинои арзон мекоин мекардем, нигоҳ кунед, хоб бурдааст шофёра. Дара задагиай М5 да. Шофёр дар дарун шаёзӣ. Скорый помощь. Худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Эҳтиёт кунед бародаро, раҳо ях кардагианд. Чӣ қадр эҳтиёт кунед. Ина канда бироварде санаш. Эҳтиёт кунед худтона ҳама ҷода бародаро. Сафарҳои ҳаматон бехатар. Боя бор дига мегӯм, ки шофёрои ёш ёш сувор накунед, наёем. Раҳо яханд, эҳтиёт кунед бародаро. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошем. Омадем, ёрдам кардесем.